25 числа, ровно 5 рӯз пас, финали бозӣ дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Ровно 5 рӯз пас як тайтида ман BMW GC-ра бепул ай комментария подарка мекунам. Ҳей, баҳор омад, чаман гулпӯш омад, меган, дили мардуми ғариб дар BMW дар ҷӯш омад. Баҳор бо X7, баҳор бо FC, баҳор бо GC. Меган, борон боридестай, тоҷик паридестай. Ана хел мезанӣ дар тай борон ку, кайф када мегардӣ. Успеть ки, ровно 5 рӯз пас финали бозӣ анами дута BMW X7. Кадом нафаре ки ҳозир медура 1200 сомон дар билет мегира, ҷош дая телефон подаркаш мешавад. Бо анам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Брат, ровно 5 рӯз пас ман честный будани бозиро ҳар як тайтида нишон метам. Любой тадмара медонӣ, мешиносӣ. Ту дар ҳаёт ба 55 сомон риск накунӣ, ягон чи ҳаёт талаб накӣ, кайфияти ҳаётам намебинӣ. Ира ёдат набро, пока шанс ҳастай. Ту ба 55 сомон метавонӣ соҳиби X7 бишавӣ, ки ай любой проблемаи зиндагит халос шавӣ. Чӣ орзу ҳавасе дорӣ, анами X7 анамура буд мекунад. Буфората хона дар центри Душанбе, фората BMW X7 2022, ки 1,5 миллион сомон. Любой орзуе ки дорӣ, анам орзуҳота амалӣ мекунад. Анами 55 сомон. Имрӯз 25 числа, ровно 5 рӯз пас, финали бозӣ дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Ҳамагӣ 5 рӯз пас, срочно, ровно 5 рӯз пас финали бозӣ дута BMW X7, финали бозӣ панҷта BMW FC, финали бозӣ хона дар центри Душанбе. Финали бозӣ не, рӯзи анаму GC ай, ки ман шумода бепул подарка мекунам. Ровно 5 рӯз пас як тайтида ман ин BMW GC-ра бепул ай комментария подарка мекунам. Ана ки чанд қа метавонӣ, бидро комментария шапак. Брат, нигоҳ ки: плюс 992 972 18 14 14, плюс 992 972 18 14 14. И анам ватсапи ҳасте, ки тира соҳиби анам BMW X7 мекунам. Меган, борон боридестай, тоҷик паридестай. Фаҳмидӣ? Меган ку, борон боридестай, тоҷик паридестай, билетам паридестай. Тоҷик бояд бипара, билетам бояд бипара. Успеть ки, ровно 5 рӯз пас финали бозӣ анами дута BMW X7. Ровно 5 рӯз пас ту соҳиби анами BMW FC мешавӣ. Ровно 5 рӯз пас, брат, ту соҳиби BMW GC мешавӣ, ки ба 55 сомон. Нигоҳ: плюс 992 972 18 14 14, плюс 992 972 18 14 14. Брат, намиҷа чи ватсап, чи рақамҳое ки мебинӣ, ҳамаш душанбесити алиф бо чи дор. Кадом нафаре ки ҳозир медура 1200 сомон дар билет мегира, ҷош дая телефон подаркаш мешавад. Бо анам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Брат, ҳей, баҳор омад, чаман гулпӯш омад, меган, дили мардуми ғариб дар БМВ дар ҷӯш омад. Хай, баҳора борони, баҳора би, кайфияти баҳора би. Баҳор бо БМВ, баҳор бо X7, баҳор бо FC, баҳор бо GC. Ана хел мезанӣ дар тай борон ку, кайф када мегардӣ. Брат, нигоҳ: ровно 5 рӯз пас ман честный будани бозиро ҳар як тайтида нишон метам. Ман як бор нишон додум, бо нишон метам. Любой тадмара медонӣ, мешиносӣ. Бидро як риск дар ҳаёт. Ту дар ҳаёт ба 55 сомон риск накунӣ, ягон чи ҳаёт талаб накӣ, кайфияти ҳаётам намебинӣ. Ира ёдат наброр, ҳаёт худаш риск аст. Чӣ ақле дорӣ, биги истифодааш бар. Дар сари чӣ ақле ҳастай, чӣ идеяе дорӣ, биги истифодааш бар, пока шанс ҳастай. Фаҳмидӣ? Ту ба 55 сомон метавонӣ соҳиби X7 бишавӣ, ки ай любой проблемаи зиндагит халос шавӣ. Ту ба 55 сомон соҳиби X7 бишавӣ, ки любой анама идея, ки дар сар дорӣ, любой плане, ки дар сар дорӣ, анамора мумкин буд кунӣ ба анами X7, ба анами 55 сомон. Дидӣ, ки чанд қа проблемаи тура буд мекунад 55 сомона? Дидӣ, ки чанд қадар планои тура ҳал мекунад ана 55 сомон? Имрӯз риск, пага планота озод истифода кӣ. Пага ба анам орзуакот озод бираст. Чӣ орзу ҳаваси дорӣ, анам X7 анамура буд мекунад. 1,5 миллион сомон. Буфората хона дар центри Душанбе, фората BMW X7 2022, ки 1,5 миллион сомон любой проблемаи тра ҳал мекунад. Любой плане ки ту дорӣ дар зиндагит, корта буд мекунад. Любой орзуе ки дорӣ, анам орзуота амалӣ мекунад. Анами 55 сомон ҳози будро, брат, ҳами чашма биҷиқ, ту миллион намесӯзӣ. 55 сомона любой намуд дар нами баҳорӣ ку, дар нами тай борон дар такси расходш мекунӣ. Не ки анам 55 сомон як ҳаёт кори тра буд мекунад. Ба нами BMW X7 ҳози будро, 55 сомон парто, рӯзи 30 числа биё, BMW X7 биги, бра, гардак айнои ма. Худо нигаҳбон.